салом ба кулли тамошобинони телевизиони Баҳористон ва истифодабарандагони сомонаи ин шабака. чун ҳамешагӣ дар намоиши аз сомонаи телевизиони Баҳористон мактубҳои равонкардаи мухлисонро мехонему ба онҳо ҷавоб мегардонем. дар ҳафтаи ҷорӣ ба сомонаи мо мактубҳои зиёде ворид гаштанд. бештари мактубҳо ба шоу барномаи озмунии Парвин рабт доштанд. аз ҷумла яке аз истифодабарандагони сомона чунин мактуб равон кардааст. ассалому алайкум, мо ҷавонон аз ноҳияи Кӯҳистон ҳастем. Телевизиони Баҳористон ва хусусан барномаи Парвинро зиёд тамошо мекунем. мехостем фаҳмем ки чӣ гуна метавонем дар ин барнома иштирок кунем. бинандагони азиз, бояд қайд кард ки ба ҳамин мазмун аз дигар истифодабарандагони сомона низ ба мо мактубҳо равон шудааст. ин мактубҳо бевосита ба шоу барномаи озмунии Парвин рабт доранд ки ба ҳамаи онҳо дар сӯжаи навбатӣ бароятон ҳамкорамон Табассум Давлатова посух хоҳад дод. чуноне ки мухлисони мо медонанд, Парвин шоу барномаи телевизиониест ки тариқи озмун гузаронида мешавад. он дар се номинатсия: вокал яъне сарояндагӣ, хореография яъне рақс ва навозиши асбобҳои мусиқӣ сурат мегирад. дар он кӯдакону наврасони соҳибистеъдод аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ имкони ширкат варзиданро доранд. ҳамзамон дастаҳои ҳунарӣ, ансамблҳои рақсӣ, навозандагон, дастаҳои ҳамсароён яъне хор ва ғайра низ метавонанд ҳунари худро бисанҷанд. талаботҳои ширкат дар ин озмун содаанд. дар он нафароне ки маҳорати хуби сарояндагӣ, навозандагӣ ва ё рақсиданро доранд, сину солашон то 20 сола аст, инчунин дар мактабҳои махсуси мусиқӣ таҳсил намудаанд, метавонанд ширкат кунанд. пеш аз баромад дар саҳнаи калон, довталабон дар назди масъулини озмун ҳунари худро нишон медиҳанд ва маҳз бо интихоби пешакӣ довталабон метавонанд дар озмун ширкат варзанд. озмуни телевизионии Парвин дар муддати кӯтоҳ мухлисони зиёде пайдо намуд ва яке аз намоишҳои дӯстдоштаи ҳаводорони санъат гардид. ҳамзамон барои дарёфти чеҳраҳои нав ва муаррифӣ намудани онҳо низ мусоидат намуд. ба диққати ҳаводорон ва наврасони соҳибистеъдод мерасонем ки ҳанӯз низ имкон ҳаст то дар ин шоу барнома иштирок варзанд. шуморо мебояд ба телевизиони Баҳористон муроҷиат намоед, шитобед ва истеъдоди худро ба ҳамагон муаррифӣ намоед. дар радифи дигар мактубҳо аз ҷониби тамошобинон хоҳишу дархост шудааст ки доир ба таҳияи барномаҳои шабака барояшон маълумот диҳем. масалан, истифодабарандаи дигари сомона Каримов Рустам ба таҳиягарони барномаи яксоат таҳсин хондасту тарзи таҳияи ин барномаро донистан мехоҳад. хоҳишу дархост ва нуқтаи назари мухлисони мо бароямон муҳим аст. аз ҳамин сабаб сӯжае омода шудааст ки доир ба тарзи таҳияи барномаи яксоат маълумот медиҳад. як соат чунин ном гирифтааст барномаи фарҳангӣ, фароғатӣ ва иттилоотии телевизиони Баҳористон ки дорои мухлисони сершумор мебошад. ин барнома ба идораи мусиқӣ рабт дошта шурӯъ аз соли 2010 таҳия ва пахш мегардад. муҳаррири намоиши мазкур Ҳалимаи Ғолиб буда таҳиягарии онро коргардони ҷавон Алихони Шарифхон бар оҳда дорад. намоиши мазкур аз бахшҳои гуногуну рангин иборат аст, аз ҷумла бахши як филми тасвирӣ, як ҳунар, як чистон, як ҳаракат, як касб, як санҷиш, як истеъдод ва маълумотҳои аҷибу шавқовар. барои таҳия намудани ҳар як бахшҳо хабарнигорон ҷалб шуданд ки ҳар ҳафта бо нашри тоза намоиши мазкурро омода менамоянд.
барандагии ин намоишро Табассум Давлатова ва Гулноза Хоҷаева бар уҳда доранд. ҳоло таҳиягарон ба сабти барномаи мазкур машғуланд, ки пас аз анҷоми сабт дар танзимгоҳи идораи номбурда танзим шуда, шоми шанбе тариқи эфир пахш мегардад. мухлисони ин барнома имкон доранд, ки такрори онро рӯзҳои якшанбе ва панҷшанбе тамошо кунанд. дар қатори дигар мактубҳои истифодабарандагони сомона доир ба озмуни расомони наврас низ мактуб равон карданд, аммо озмуни навбатӣ ки ба рӯзи парчами давлатӣ бахшида шуда буд анҷом ёфт. муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон ба хотири санаҳои муҳими кишвар дар мавзӯъҳои мухталиф барои кӯдакону наврасон озмуни телевизионии расомони наврасро доир менамояд. дар ин озмунҳо таъдоди зиёди кӯдакону наврасон иштирок карда расмҳои худро тариқи эфири шабака тамошо мекунанд. аз ин рӯҳияи онҳо баланд гашта шавқу завқашон нисбат ба диёру меҳан зиёд мегардад. телевизиони Баҳористон бахшида ба таҷлили рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни телевизионии расомони наврасро эълон намуд. дар озмуни мазкур беш аз 800 нафар аз ҳар минтақаи ҷумҳурӣ иштирок намуда наздики 2000 расмҳои тасвирнамудаашонро пешниҳоди масъулони озмун гардонданд, ки ҳамарӯза тариқи шабака манзури бинандагон мегардид. ин навбат бахшида ба ин санаи таърихӣ фаъолони ин лоиҳа ба боғи парчами миллӣ даъват шуданд. парчамат бодо парафшон Тоҷикистон чунин номгузорӣ шуда буд озмуни навбатӣ. дар арафаи таҷлили рӯзи парчам, ки кӯдакон аз омадани ин сана шод буданд, бо завқ парчами давлату миллати худро тасвир мекарданду аз тамошои расмҳои ҳамсолонашон низ ҳаловат мебурданд. ман Самад Досайҷон хонандаи синфи 6 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 40 ноҳияи Варзо мебошам. ман тӯли 2 сол аст, ки ба телевизиони Баҳористон расмҳои худро пешниҳод менамоям. ман дар ин ҷо кабутари сулҳ ва парчами Тоҷикистонамонро кашидаам. ва мебинед, ки кабутар парчамро қавида парвоз дорад. кишвари бехазон Тоҷикистони мо, нурбахши замон Тоҷикистони мо, парчами сулҳро ҷилваҳо медиҳад. ҷовидон дар ҷаҳон Тоҷикистони мо, тахти ту арҷуманд, ифтихорат баланд, эътиборат қавӣ, эътиборат баланд, обу хокат даво, осмонат азиз, рӯзгори ту чун кӯҳсорат баланд.
من صدیقова بیویجان خواننده صنف 9 مؤسسه تعلیمات میانه عمومی رقمی 15 شهر پنجکند میباشم. من بسیار رسپشی را دوست می‌دارم. من در بسیار آزمون‌های شهری و ولایتی اشتراک نموده جایهای معین را اشغال نمودم. آزمون تلویزیونی باهوریستان که همه ساله پیشکش میکند بار اول اشتراک نمودم. من در رسمی که پیشنهاد نمودم در آن پرچم ملی تصویر یافته است که باید هر یک شخص با افتخار پرچم خودش را تصویر نماید. чун ҳар вақта иштирокчиёни ин лоиҳа бо сипоснома аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон қадрдонӣ гардиданд. яке аз мухлисони барномаҳои мо чунин мактуб равон кардааст. салом, мухлиси доимии барномаҳои телевизиони Баҳористон мебошам. мехоҳам донам ки чаро барномаи гурдофарид намоиш дода намешавад. барномаи гурдофарид доир ба варзишгар духтарон ки дар мусобиқаҳо ба унвонҳои ифтихорӣ сазовор гаштаанд маълумот медиҳад. ин барнома аз ҷониби идораи варзиш таҳия мегардад. сабаби дар ҳоли ҳозир пахш нагардидани ин барномаро ҳамкорамон дар сужаи навбатӣ бароятон шаҳр хоҳад дод. барои омода намудани як барнома на танҳо муҳаррир ва баранда балки наворбардорон, коргардон, ороишдиҳанда, равшандиҳандагон ва нафарони зиёде заҳмат мекашанд. акнун тасаввур намоед ки имрӯзҳо чӣ қадар барномаҳо тариқи эфир пахш мегарданд. имрӯзҳо кормандони муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон ҳар лаҳзаву дақиқаҳо сонияҳои худро дареғ надошта маҳз барои шумо бинандагони азиз барномаҳои беҳтаринро омода менамоянд. ҳоло бошад тасмим гирифтаем ки чӣ тавр омода намудани барномаҳои варзиш ро бароятон нишон диҳем. пас меравем ва бо чашми худ мебинем. меҳриддини муҳиддин яке аз беҳтарин танзимгар ба шумор рафта, вай ҳамеша бо меҳру муҳаббати зиёд барномаҳои идораи варзишро танзим менамояд. идораи варзиши муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон байни дигар идораҳо фаъол буда ҳамеша саривақт барномаҳои варзиширо пешниҳоди бинанда мегардонад. дар ин идора барномаи матин барои варзишгарони ҷасур ва далер мебошад ки байни ҳамдигар қувваозмоӣ намуда яке аз беҳтаринҳо соҳиби ҷои аввал мегардад. барномаи ситораҳои футбол барои мухлисони ҳамешагии футбол аст ки Алиҷон Талбаков дар ин барнома доир ба беҳтарин футболбозони ҷаҳон ҳарф мезанад. салом арз мекунем ба шумо бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиши рақами 1. аслан идораи варзиш барномаҳои гуногунро баҳри мухлисон ҳамарӯза пешниҳод мекунад. яке аз ин барномаҳо ҳаст барномаи ситораҳои футбол ки бештар дар ин барнома мо ҳайати эҷодӣ дар бобати он футболбозоне ки дар дастаҳои муқтадири Аврупо ширкат меварзанд, на танҳо дар Аврупо балки дар кулли ҷаҳон футболбозоне ҳастанд ки дастовардҳои шоён доранд. аз овони хурдсолии онҳо то ба ҳол ки дар дастаҳои гуногун ҳунарнамоӣ мекунанд мо маълумотҳои мухтасарро пешниҳоди бинанда менамоем. мо ҳайати эҷодӣ тасмим гирифтаем ки дар соли оянда боз ҳам дар барномаи ситораҳои футбол бештар дар бобати он футболбозоне ки ҷавон ҳастанд, ҷавоне ки ояндадор, айни ҳол мақсад ба анаҳмун натиҷаҳое ки назаррас ноил гардида истоданд ҳадаф дорем ки боз ҳам дар бораи онҳо барномаҳои ҷолибу рангинро пешниҳоди тамошобинон намоем. таҳамтан муҳаррири ин барномаро Дилшод Солиҳов, сармуҳаррири идораи варзиши телевизиони Баҳористон
ба уҳда дорад, ки ҳамеша пайи ҷустуҷӯи варзишгарони муваффақ мебошад. қаҳрамони барномаамон Довуд Раҳимов 6 сол дорад. дар ин сину соли хело кӯчак аллакай дар яке аз риштаҳои якарбаи шарқӣ аз худ таассуроти амиқ боқӣ гузоштааст. дастаи мунтахаби наврасони зери 16 солаи тоҷикистон оид ба футбол пирӯзбандона ба ватан баргаштанд. гузоришамон дар ин хусус. 7 рӯзи варзиш. Дар ин барнома шумо аз хабару рӯйдодҳое ки тӯли як ҳафта сипарӣ шудааст огаҳӣ ёфта метавонед. баробари варзишгарони ҷавону далер барои хурдтаракон низ идораи варзиш барномаи офаринро пешниҳод намудааст, ки мухлисони зиёде дорад. дар ин барнома кӯдакони зираку далер иштирок намуда байни ҳам мусобиқа менамоянд ва инчунин барномаи ғунча ва ҳафтранг низ дар ҳамин идора сабт ва танзим мешавад, ки дар барномаҳои гузашта мо пурра дар мавриди ин барномаҳо ба шумо маълумот дода будем. ана ҳамин тавр мо рангубори лавҳаи хешро пурра ба анҷом расонидем. дар қатори ин барномаҳо гурдофарид низ яке аз барномаҳои тамошобоб ва беҳтарини идораи варзиш ба шумор меравад. дар ин барнома ҷавондухтарони фаъоле ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда ҷойҳои сазоворо соҳиб гаштаанд метавонанд иштирок намоянд. бештар дар бобати анамун варзишгар духтарони тоҷик ки дар арсаи ҷаҳонӣ шаъну шарафи кишвари моро баланд мебардоранд, яъне дар мусобиқаҳои гуногун ширкат меварзанд, натиҷаҳои дилхоҳ нишон медиҳанд. дар бобати онҳо бештар ин барнома таҳия мегардад. он варзишгароне ки наврас ҳастанд боз ҳам ҳадаф доранд ки дар оянда дар мусобиқаҳои гуногун ширкат варзанд, яъне дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ширкат меварзанд, боз ҳам кӯшиш доранд ки ин гуна варзишгар духтаронро ба барнома ҷалб созанд. имрӯзҳо коргардон ва муҳаррирони ин идора боз дар пайи эҷод намудани барномаҳои навину беҳтарини варзишӣ ҳастанду барои болидару гардондани мухлисони варзиш кӯшишу талошҳои зиёде меварзанд. дар саҳифаи асосии сомона пурсишномае тартиб дода шудааст, ки истифодабарандагон тариқи он метавонанд ба барномаҳои телевизиони Баҳористон ва иштирокчиёни шоу барномаи озмунии Парвин овоз диҳанд. аз рӯи овоздиҳии мухлисон миёни барномаҳои дар рӯйхати овоздиҳӣ мавҷуд буда лоиҳаи Парвин пешсаф аст. аллакай 6 даври шоу барномаи телевизионии Парвин тариқи шабака намоиш дода шуд ва бинандагон имкон доранд овози худро ба беҳтарин иштирокчӣ бидиҳанд. аммо аз як истифодабарандаи сомона танҳо як овоз қабул мешавад. миёни иштирокчиён Саидаи Абдураҳмон, иштирокчӣ дар жанри вокал, аз ҳама бештар овоз гирифтааст, ки 616 истифодабарандаи сомона ба ин навраси соҳиби истеъдод овоз додаанд. бинандагони азиз, агар шумо дар ҳафтаи ҷорӣ тариқи сомона ба мо мактуб равон кардаеду онҳоро мо нахондем, пас сабабе дорад. бештари мактубҳо ба як мавзӯъ бахшида шуда буданд, ки ба ҳамаи онҳо мо тариқи як сӯжа ҷавоб гардонидем. барномаи имрӯзаи аз сомонаи телевизиони Баҳористон анҷом меёбад. ба сомонаи www.tvb.tg ирсол намудани дархосту хоҳиш, шикояту суолҳо ва пешниҳодҳоятонро нисбат ба барномаҳои мо фаромӯш насозед. ақидаи ҳар яки шумо мухлисони азиз барои мо муҳим аст. хайр, то боздид.